Ассалому алейкум, подписчикои азиз, хуш омадед ба шабакаи специалистии ки бо шумо ҳастам усто хушбахт. Ва бинед бародарони азиз ки моҳи шарифи рамазонам омад ва моҳи шарифи рамазонро ба ҳамаи бародарони мусалмон муборакбод мегӯям бародарони азиз. Ва пеш аз моҳи шарифи рамазон касонеро ки хафа карда будед бародарони азиз, кӯшиш кинед бубахшед бародарони азиз. Ва бинед ки моҳи рамазони гузашта, яъне соли гузашта мо дарвосе кор мекардем, дарвосе дар анамо гармӣ бародарони азиз кор мекардем, яъне рӯзадор будем. Ва бинед ки ҳозир айни ҳол мо дар ғарибӣ қарор дорем бародарони азиз. Ва кӯшиш мекунем дар анами моҳи шарифи рамазон ҳам кӯшиш мекунем бародарони азиз видео ба навор гирифта мепартоем, яъне корҳоро нишон медиҳем. Ва дидем бародарони азиз ки бародарода яъне писанд омада видеоролик мо ва лайкошона гузоштиян. ҳазор рамати калом як бор дига барои бародарое ки лайкои худро гузоштед, тамошо кардед бародари азиз, сарбаланд бошед ҳамеша. иншоалло мо дар моҳи шарифи рамазон, яъне дар ин моҳи бузург, мо баҳри шумо як ҳамеша дуо мекунем ки аллоҳ нигаҳбонатон бошад бародари азиз, гуҷой бошед набошед, хор набошед бародари азиз. иншоалло даҳтон дуо мекунем ва видеороликҳои интересни, яъне аҷоибот баҳри шумо ба навор гирифтесем ки ҷои основноиша фаҳмондесем, ҷои нозукиша чӣ хел бридан дар кор, чӣ хел абоя задан дар кор, ай кадом угл сар канан дар кор, ҳама меёро ма видео кардесам бародари азиз. Видеоро дастгирӣ кардан гиред. иншоалло манам чӣ мекунам, манам видеоро монтаж мекунам, чотки карда пафтан мегирам. Ма боварӣ дорам дар ҳамаи шумо маъқул мешава. Ва боз як бор дига ҳазор раҳмати калом барои дастгириётон бародари азиз. Ва як видеои дига оз мепартом дар давоми анами гапзанӣ бародаро, яъне дар онҷа тарзи хафака заданаша, тарзи абоя заданаша, краскара ҳамаша гуфтагӣ ҳастам ва хафака мазид карданаша гуфтагӣ ҳастам, на гуфтагӣ ҳастам ки яъне ба чӣ мазид кардагим. Ва бародари азиз, хафак карочи ба клей тайтан часпондагӣ ҳастем. Клей тайтан хитон баъзе дӯсто бошем медонем бародари азиз, клей тайтан беҳтарин клей аст да стикш, ҳам стикшда ҳам хафака часпонданда. Ва стики баъзе бародаро савол метиҳанд ки стики хафак мекафа, чӣ кор кунем ки накафа. Ва мешава бародаро ки ҳам стики хафака ба пенаи пистолетӣ мегирӣ, аккуратна, яъне бисёри баъд не, пенара ба азоб мезанӣ, норма қатӣ хафака мечаспонӣ, хафак уй намеша стикш. Як варианти дуюмаш мисол клей тайтанай, баъд герметикае ки герметик мекафа бародари азиз, салқинда чӣ намекунад, гармида мекафа. Ва аз болои анамук стикое ки мо яъне мазид мекунем ки стикш натова бародаро, шпакиловкаи финиш қатӣ мегирӣ, ай болои ҳамун стик меша ки як бор не ду бор ба шпатили 10 сантиметр ҳам меша ки бародари азиз, яъне ба фигураи ҳамун чи ба фигураи ҳамун хафак меша ки ша як бор меша ки қоқ мешава, гаштарка дуюм бора меша ки шукурка мекунӣ бародари азиз. Шукурка мекунӣ, чотки карда краскара мезанӣ, вақте ки вай пасту баланд боша худаш мегира, бисёри бад намеша ки яъне шпакиловкара ғавси бад намезанӣ ки бугор мешава бародари азиз, маҳалла мешава. Так краскара мезанӣ тамом. Ва краскашам гуфтагӣ ҳастам чӣ хел мезанӣ, яъне паталока краскара сарфӣ карда. Раи видеоро бародари азиз дастгирӣ кунед. Ма яъне дастгирии шумо пешравии мо лайкора зер кардан агар гуфтум ку бародари азиз, вақте ки лайкора мондан гирифтен шумо, ролики ма яъне лента да баромадан мегирад, бо хайр рафтан мегирад, бо мисол чӣ хеле бо манам мисол кӯшиш мекунам ки рӯз то рӯз видеоро бисёртар кунам. Ва гапа зиёд намекунем бародари азиз, тамошо кунед, маҳқултон мешава. Рафтем тамом.
салом алейкум бародарони азиз, ина чӣ хеле ки мебинед бародарому краскара задагӣ ҳастем, яъне хонара салқин кардагӣ ҳастем ки краскаи мо дер қоқ шава, яъне пайвалик намона ва дар ин ҷо яъне багетора мазз кардагӣ ҳастем ки стикош наметава бародора. Ва масъалаи абой бародарони азиз, мисол мо ду бор кле мекунем, яъне якумша ҳисоб намекунем, якумш грунтовка ҳисоб мешавад, димбораша мезанем, мисол клера ғавс абоя кашида рафтан мегирем, ба клера мо ғавс мешурем бародаро. Ина нигоҳ кунед, ягон ҷо стик маълум неста, ина стикош ягон ҷош маълум неста бародарони азиз. Ина ва ина ҷои хафако, ина мерем мисол ҷои парда, ина бародаро, ина ҷои парда. ҳамаш барои дастгирии шумо бародарони азиз ки дастгирӣ мекунед. Иншоалло мо боварӣ дорем ки бародароне ҳастанд ки дастгирӣ мекунанд дар ҳамин ғарибӣ, яъне якдигара дастгирӣ мекунанд, ҳурмат мекунанд, гап нест сарбаланд.